один аҳмадмирзоев миёнаҳои моҳи март машғули ба шаклдарории дарахтон мебошад. ин боғи замини назди ҳавлигии манзили истиқоматиаш аст. ӯ сокини деҳаи шаҳри барбар дар деҳоти шурообод ва ноҳияи ба номи шамсиддин шоҳин ҳамчун боғкори асил шинохта шудааст. дар ин самт аз таҷрибаи ӯ бисёриҳо истифода карда баракат ёфтанд. ин тоза кардан мақсад дар оне ки ҳам мисол дарахт меваи бисёр намегира, меваи кам мегира, меваи хуб мегира. болои ҳамаи ҳашаротҳои зараровар ки дар ҳамон баргоҳу дар навдои дарахт ҷо гашидаанд брида мепартоем ӯ мешаванд. баъд бо коркарди химиявиро мегзаронем ки ҳашаротҳои зараррасон боқимондаe ки зимистон гузаронанд аз сар гузаронанд нест шаванд. дар боғи амаки один аҳмад 200 адад дарахти себ парвариш ёфтааст. аз нигоҳаш ба табиат муайян мегардад ки ҳар як дарахт барояш азиз аст. меҳнат кине ҳосилиш мешавад. то имрӯз соли нашидани ҳосили нашидан 10-15 тонна то 36 тонна сева ҳамиҷа гирифтагим. 100 дарахт то 36 тонна сева фурӯхтагим. дар шароити кӯҳистони деҳаи шаҳри барбар аз таъсири ҳавои мусои тобистони салқин ва зимистони мӯътадил дарахтон бе ягон нуқсон парвариш ёфтанд. ин себҳо боқимондаи ҳосили соли гузашта маҳсули ҳамин боғ мебошанд. сардиҳои зимистонро таги плёнка гузарониданд. ҳамин хел бетағйир мондаанд. қисми бурда ки захира кардагӣ мондагимона ҳамин зимистони имсола сар зад таги боғ будагӣ як 5 тонна се монда буд ҳамин як моҳи хунукӣ зимистонда бона борда омада гирифта бурданаш. камун ин мондагӣ ҳамон боқимондаи ҳамон мондагӣ ҳозир ҳамон истифода бурсем. таги боғ за ягон зарар надид дар амбор сармо. один аҳмадмирзоев барои дастгирии боғкорон аз роҳбари давлат ва ҳукумати тоҷикистон миннатдор аст. ӯ тибқи дастур ва ҳидоятҳои роҳбари давлат амал намуда бо ин шуғл машғул шудааст. ҳамин аст ки ӯ ва дигар ҳамдиҳагонаш аз шуғли боғкорӣ ҳамасола даромади хуб гирифта сатҳи зиндагиашон дар ин минтақаи кӯҳистон хеле боло рафтааст. аямиҷ омада харида мераванд. аямиҷа фурӯши мо ин ки як 4-5 сол шид аям боғ омада гирифта мераванд. один аҳмадмирзоев дар оянда дар самти боғкорӣ нақшаҳои калон дорад. аз тухмӣ ин дарахтони гуногуни мевадиҳандаро парвариш намудааст бо мақсади васеъ намудани боғи хоҷагӣ рӯзҳои наздик дарахтонро ба ҷои доимиашон мекӯчонад. гузориши хоҷа назриев, худойназар зуҳуров аз деҳаи шаҳри барбар, деҳоти шурообод, ноҳияи ба номи шамсиддин шоҳин барои барномаи иттилоотии Навид.